чӣ тавре ки сафорати амрико дар тоҷикистон хабар дод, рӯзи 10 август тамринҳои низомӣ аз ҷониби фармондеҳии марказии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ташкил шуда дар Тоҷикистон шурӯъ гардиданд. Сафири ИМА Ҷон Марк Помершайм ёдовар шуд, ки тамрини низомии ҳамкории минтақавии 2022, ки то 20 август идома мекунад, бузургтарин тамрини низомии ИМА бо иштироки кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Ҷанубӣ мебошад. ҳамкории минтақавии 2022 яке аз бузургтарин тамринҳои низомии ИМА бо иштироки кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Ҷанубӣ мебошад. Он ба мо имкони беҳамтоиро барои таҳкими равобит бо шарикони худ дар минтақа фароҳам меорад, гуфт ӯ. Бинобар иттилои сафорат, дар тамрини 6-рӯзаи постгоҳи фармондеҳӣ ширкаткунандагон аз Иёлоти Муттаҳида, Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Покистон ва Муғулистон ширкат хоҳанд кард. Тоҷикистон ва ИМА ҳамчунин як ҷузъи дуҷонибаи 5-рӯзаи тамрини саҳроӣ дар маркази таълимии Фахробод баргузор мекунанд. Но мне кажется, что, конечно, сиёсатшинос ва мудири кулли шӯрои умури байналмилалии Русия Андрей Кортунов аз Кремл даъват кард, ки ба ҳодисаҳои рухдода вокуниш нишон диҳад. манфиати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба гузаронидани тамринҳои низомӣ дар Осиёи Марказӣ хеле равшан аст. Як сол пеш онҳо нерӯҳои худро аз Афғонистон берун оварданд. Ин ба мавқеъҳои онҳо дар минтақа таъсири ҷиддӣ расонд. Акнун онҳо бояд худро дар минтақа барқарор кунанд, гуфт ӯ ба хабарнигори «Взгляд». дар мавриди кишварҳои пасошӯравӣ бошад, ҳар кадоми онҳо кӯшиш мекунанд, ки сиёсати хориҷии бисёрвекториро пеш баранд. барои ҳамин онҳо ба чунин ҳамкорӣ бо Вашингтон манфиатдор мебошанд. вале набояд фаромӯш кард, ки дар ҳоли ҳозир ИМА на шарики потенсиалӣ, балки ҳарифи сиёсии мост, ҳатто бо назардошти он, ки дар Афғонистон мо бо онҳо зиддияти ҷиддӣ надорем, таъкид кард Кортунов. ба гуфтаи ходими пешбари пажӯҳишгоҳи байналмилалии донишкадаи равобити байналмилалии Москваи вазорати корҳои хориҷии Русия Александр Князев, танҳо Ӯзбекистон қодир аст, ки сиёсати воқеии бисёрвекториро дар Осиёи Марказӣ пеш барад. дар ихтиёри ҷумҳурӣ потенсиали ҷуғрофӣ, захирагӣ, коммуникатсионӣ ва иқтисодӣ мавҷуд аст. Тоҷикистон аз ҷумлаи он кишварҳост, ки бо кӯшишҳои манёврии худ дар байни марказҳои ҷаҳонии қудрат дар ояндаи наздик метавонад дар бумбаст қарор гирад, мегӯяд Князев. қобили зикр аст, ки тамринҳои низомии ҳамкории минтақавӣ бо ширкати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Ҷанубӣ аз соли 2004 инҷониб ҳамасола баргузор мешавад. аммо танҳо дар соли ҷорӣ бо дар назардошти заиф шудани мавқеи Русия дар пасманзари нокомии ҳарбӣ ва сиёсӣ дар Украина, аксарият онҳоро дар назари нав диданд.